Салом алейкум ватанони азиз, номи ман аё Муҳаммад Иқбол, группа 24, Додоҷон Атабулоев, Кабирӣ, қатъи спонсоротон, одамое ки шуморо дастгирӣ мекунад, одамое ки шуморо дар прямой эфир комментарии хуб менависад. Короче, направо налево. Шумо як г ҳастед, бахшиш да бародари азиз. Шумо як г ҳастед ки як рӯз ду рӯз бум мекунед, қоқ мешед меред. Шумо никто ҳастед. Шумо ватанфурӯш ҳастед. Шумо миллат надоред. Шумо як қанчиқи ҳастед ки 1 соат 2 соат дод мезанед тамом. Шумо боз мегум як г ҳастед ки як рӯз ду рӯз бум мекунед, қоқ мешед меред. Ҳамата то спонсоротона, касе ки дастгиритон мекунад, касе ки розӣ аст аз гапои шумо, ҳамата на колени мешинонам. Ҳамата шумо як никтоен. Шумо як шпиши европейский ҳастед. Лаънат ба шумо вори ватанфурӯшора. Лаънат ба шумо вори ватанфурӯшора. Шумо як ватанфурӯш ҳастед. Саломат бошед ватанони азиз.